Бизнесмен. Бародаро, умедворам совки дуруни красовки ва пойчаи одам чӣ бояд кард ки почаи одам бу накна. Яъне нафаре ҳастае ки красовки мепӯша, патинка мепӯша, басаношка мепӯша, почааш сера. бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардестам. Самиван вардагим истеҳсоли Индонезия оригиналай бо сифат як пачкаш ай 4 то 5 килограмм вес мета, як курсуш боша 3 пачка мешава, ай 12 то 15 килограмм вес мета, гарантияш қади. Ира ҳам зан истифода мебара, ҳам мард фарқ надорад. Кадоми даркор боша занзане иншоалло ки ба тамоми шаҳрҳои Русия рамон мекунад дастсафкаш. Ҳамчунин ба метро дастсафкаш бепул мебошад. Красовки дуруни красовки ва пойчаи одам чӣ бояд кард ки почаи одам бу накна. Яъне нафаре ҳастае ки красовки мепӯша, патинка мепӯша, басаношка мепӯша, почааш серауно бу мекунад. Яъне ки пош болезниай, беморай, аз сабабаш дар чиай ва чӣ бояд кард ки ҳами хеле чизо дур шаванд. Яъне муолиҷаи пот шава ки яъне почаот бу накна. Очиқи гап. Хоб ба таҷрибае ки ма кардагим бародаро то ҳозира даволним ай кори кардагим ва шуморо мехоҳам ки ҳамин корро такрор кунед, почаи шуморо бу накунад. Хоб красовкира вақте ки хариди бародаро, ҳамин стелки дурушай ку, стелки дурунша анимена винимат мекунӣ, ҳаминра мепартоӣ, дур мепартоӣ ки дига аҳ напӯша. Хоб ба ҷои вай чӣ кор мекунӣ? Нигоҳ кунед бародаро. Агар кадоме надора, метавонед ки ини ватсапи май заказ кунед, ма шуморо равон мекунам любой точки Россия. Нигоҳ кунед. Инам хеле стелка мефурӯшанд. Нархш 600, 700, 800 то 1000 сумаш ҳаст. Кадоме чи хелеша ки заказ кунам. Масалан зурош 1000 сумай. Не ҳака ҳаст бо 1000 ам зиёдтай, аммо ай 600, 700 сар мешава. Ҳамин модело инам стелка вақте ки шумо чизе заказ кунед, ма метавонам ки ам хеле рам дар дуруш бумонам, роитон кунам. Нигоҳ кунед бародаро. Ҳамин стелкара дар дурунаш мемонӣ ба ҷои истелка. Ба ҷои стелкае ки дур мепартоишку, ба ҷои ҳамин анами стелкара мемонем бародаро. Ин стелкорам ба размер мешава, ба размер мехарӣ, мемонӣ дар дурунаш, агар ки зиёдтӣ биромад, камтар нукша мебирӣ, тамом. Ини кунша немебирӣ, ҷои чиликора мебирӣ, яъне болоша мебирӣ. Дар дуруш ки монди, бародар, красовки дермантинай, кожай фарқи надорад. Почат ягон хел бу намекунад. Яъне ки ай сарто мегарам ки бупӯшӣ, почат бу намекунад. Шояд арақ кунад, аммо бу намекунад. Барое ки ман ба таҷрибаи худам уже муқоиса кардам. Фарқ надорад красовки кожа нестай, ё ки туфли кожа нестай, ё ки маҳкам нестай, ҳамин стелкаи тагаш рола бозӣ мекунад 100%. Шахсе ки пош яъне шароит неу чихе бугум, ҳамин поча гарени бу мекунад ки ягон чи ёрдам намекунад. Даже темури паст ҳамеша ки ёрдам намекунад. Барои шумо тавсия метавонам ки стелки таги красовкитона снимат кунед, стелки кожара бумонен ортопедическира. Ортопедическира набоша мешава, ҳамин сами главни, ҳамин инами патаки кожара бихаред бумонед. Агар надоред, заказ кунед, ман роитон мекунам. Мемонем, ҳамин стелкара мепӯшем, иншоалло ки почат вабше бу намекунад. Барое ки ман ай таҷрибаи худам медонам. Хоб, ин мавзӯъро гап задем. Анакат меравем дар мавзӯи красовкиҳо. Бародарон, шахсе ки мехоҳад ки бизнеси красовки кунад. Бизнеси красовки кунад. Красовкиҳои мо ай 500-600 рублеи оптимаш сар мешавад то 2600. Шумо метавонед ки дар WhatsApp ма каталог бинависед, ма шумода суратҳои красовкиро роӣ мекунам. Шумо красовкиҳоро мебинед, вибр мекунед, кадомаша вибр карден, мада мепартоен, шумо ҳисоб китоб мекунед. Айусу ма айс ҳисоб китоб мекунам. Нархумон ки туғри шид, любой точки Россия ма боро ба шумо мерасонам. Москвади, Подмосковияди, Санкт-Петербургдаи, Новосибирскдаи, Иркутски, яъне Владивосток, Якутия, короче любой точки Россия боро ба ту мерасонам, ту бизнеса пеш мебарӣ. Бародаро, ҳозир сезони августа боро тайёр кардан дар кор барои фурӯш. Размеротона туғри кунед, чтобы размер дошта бошед. Ҳозир сар мешавад дар ин шаҳри Россия, бори школник сар мешава то моҳи декабра, харидорш постоянно ҳастад. Успед намекунед ҳатто ба размерош. Барои мо бора пешакӣ тайёр кунед. Барои бор переживат накунед. Любой хел бор дорум, каталог бинависед, нархҳои красовки худтона бинависед ки мада 500 сума дар курай, мада 800 сума дар курай, туда 1000 сума дар курай, туда 1500 дар курай, чанд сума дар курай бинависед, ма шумо дарои мекунам. Бора бигирен дар авито мефурӯшед, точка дорен, фарқи надорад. Ва
бародаро кадоме точка дора ё магазин дора ай шаҳри дур хушт намешав ки Москва биёӣ бора бубарӣ бародар наё ай ҳамуҷо мада заказ ки бора бихар ма худам ба адресот равона мекунам ҳамо пул пачта меғалтата зато раҳи дароз намебиёӣ ҳамуҷо бора қабул мекунӣ иншоалло ки далши ҳамкорӣ мекунем хайр дига чӣ бигумтон бародаро кадоме мода бовар мекуна ина ватсапи мо каталог бинависен ман моделҳоро роитон мекунам вибр кунен бихарем бора ман бора ба шумо равон мекунем ин кора ман якум бор накардесам уже клиентҳое дорум ки 60 одам дар группам дорум метавонам ки дар группам хушнон кунам ва ҳамиҷа бороро дидан харидан гирен ва бизнеси пеш барен яъне пешравӣ кортона васеъ кунен кадоме бизнеси майда дорем бизнесона калон кунен барои рафта ва омадан вақт мерава чтобы вақт нарава бародар як кори дигата бибинӣ заказ ки бора тамом ждат ки бор мераса бора биги фурӯхтангӣ то вақта як кори дигата бибинӣ хонаободу сарбаланд бошен бародаро як лайк бизанед ҳамин навор паҳм шава одамои бекор шояд дар ҳамин бизнес хуш шаванд ва соҳиби сум мешаванд лайк мада сум намета лайк просто навора паҳм мекунад ки дигарро бибинанд барои мо ай шумо ҳеч намерава як лайк бизанед навора паҳм кунед дар ватсап имо дига одаморо ҳам тамошо кунанд иншоалло ки сабаб бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардастам экмани пас овардагем 3+3 мақсади ё ҳам проседил дур мекуна ҳам мардонагиро ба қувват мекуна фоизи мардонагиро зиёд мекуна ҳами як банкаи калону майдаш ҳардаш як курс мешава як дига спрей дора ба мисли крем френк барои муҳлати ҳамхӯбагиро тӯлонӣ кардан бародаро ҳами комплект 2700 рубл буд ҳозир аксариga кардагем 2000 рубл касоне дар кор бошад занзанӣ иншалло ки ба тамоми шаҳрҳои русия равон мекунем марҳамат номерро дар рои экран